Ассалому алайкум бардораи азиз, ҳама каса умедворам ки созен хубен бардораи азиз. Хостум ки рӯз дар бораи як камтар барномаҳои интернетӣ, яъне пул кор кардан аз интернет ба шумо маълумоти пурра бидам бардораи азиз. Ҳозир чӣ хеле ки медонем дар сомонаи интернетӣ хумон дар ҳама ҷо уже бисёртар паҳн шудеса программое ки шумо тариқи ҳамон пул кор мекунед ва кадоме ки медона ҳозир ҳамвора регистратсияш просто така як вақтон ҳамира фикр кунем ки вақти ягон ҷо шумо регистратсия мекунед бояд дар телефонтон смс биёяд ёки дар ягон чӣ хел бигӯм Google аккаунтон қат ягон намуд бояд ҳамура связ кунем ки безопасен бошад. Одди просто бинед шумо медонед номеротонро мезанед, логинтонро мезанед, уже регистратсия мешавед баромада. Баъд через Binance пулш перевод мекунед, шумо пула дар шоти одами роӣ мекунед ки ҳамун одам масалан сохт ҳамун сайта сохтагия ёки ҳамун барномаро сохтагия аз шумо дар предложени баланс метавад. Вақти мебинад ки масалан $100 дохил кардагин, кор мекунед $200 мешавад, $300 мешавад, мехоҳем ки снимат кунед. А вақти снимат кардан намегӯяд ки бо дополнительни сум битен барои снимат кардан. Ба ҳамин хотир бардораи азиз ҳамат хоҳиш мекунам ки ҳамин чизоро ба назар бигирем ки вақти мебинед сайта аввал анализ кунед, ягон кас пурсен ягон ҷоро бихонем ки ягон кас ҳамин сум гирифтага ёки сӯхтагия, ҳамаи ҳамёро бардораи азиз мақсад ба назар бигирем ки то ки сумтон просто так насӯзад. Баъд кадоме ки дар бораи кадом барномаҳое ки баромадагия докодемо ёки Albertson ҳамун уже аллакай Albertson сӯзондеса бардора барои мохмон сӯхтем пашчи команда қати где-то $3000 дар ҳамин бигем бачаҳо дохил кардан, $3000 кор карда уже аллакай ҳамун ссилкае ки мо регистратсия карда идем блок шудага. Ба ҳамин хотир бардораи азиз эҳтиёт кунед хеле чизо ки ман фикр мекунам хитон як бор хеле поли фикр кунем ки чанд қадар кор мекунӣ, мақсад я объёма мегирӣ, амира тобут карданша туда пул наметан просто так ёки бигири сиёҳош кунӣ, як ҷои сафеда сиёҳ кунӣ, пул наметан, наоборот қарзор мегиранд. Аз шумо фикр кунед ки мегири $400 метӣ, давоми як сол лицензияша мехарӣ, ато ҳар рӯз ҳар моҳ $317 бировардан мегири аям аккаунт. И дар ягон ҷо тӯлӣ намегира бародари азиз. Барои ҳамин эҳтиёт бошен. Ҳаматон хоҳиш мекунам ки ҳамин фирефтаи ҳамин чизо нашин бародаро. Сума шумо просто так намебинед ки бигирен дар ин сомонаҳо сарф кунед. Чем аю қайки суми ки дар оҷа сарф мекунед ҷамъ кунед биен ватани азиз монда як гала бизнесҳое аст ки мешавад карда ва зиндагиро дар инҷа хушрӯ пеш бурда. Кадоме ки дар бораи кадом барномаҳое ки мехоҳам маълумот бигирад дар ин комментария видео бинависонед, мо ҳатман баҳри шумо барномаҳоро пешниҳод мекунам. ҳазор раҳмати калон бародари азиз ки видеоро то охириша тамошо кардем.